алейкум бародаро, хушомтон ба канали марҳамат. лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон. шумо ҳичи намбарават ами якта дастгирӣ кунтон, якти лайку подписация фаромӯш накунтон. илтимос бародаро гӯш кунтон. амиҷан 1 гектар заминай боғи фурӯшӣ дар деҳаи Чилгазӣ, аз ҷои лаккон поён, аз ҷои зарбаф мегӯянд одамо, яхела одамо аз ҷои Чилгаз мегӯянд. ҳамон поёнанда замини хоки бародаро, хоксангаш вообще немана хок бародаро, мана марҳамат бентон, замини хоки, обаш бемалол. мана то охириш бентон, ман ҳама шароитиш фаҳмонам, саволо ҳар хел саволо намешад бародаро. то охириш тамошо кунтон. мана ду қатораш бародаро, мана ин абрикос, як қаторшанда 25 та бошанд, 20 та бошанд, ду қатор абрикос бародаро. мана ханҷиба ғамбур оврагӣ барои ваҳо, ин ғамбур. ана инҷанда бародаро 3 қатор себашай. ана себои американскию симаренкои себо, 3 қатор себашай. марҳамат тамошо кунтон. ана ман инҷа момани ята рачай илаби ранда бо боғи зардолуҳай бародаро. мана боғи зардолуҳои суртош бо боию мачалкаю амихе сурто. мана 1 қатор, 2 қатор, 3 қатор, 4, 5 қатор ва ним қатор себашки, 6 қатор зардолу. инаш боғи зардолу бародаро. мана тагаш пурра беда кардагӣ. ана бо 23 сотиқ ана ҳамун замини поини, амин замини поинишанда замини кушодай, 23 сотиқ замини кушодашай бародаро. замини кушодаш ва ҷармакаи шинонда мондагӣ, тухми дастакӣ шинондагӣ. харидоро боштонга марҳамат телефон кунтома ба 988 47 00 28 номери худам телефон кунтома. ҳамеша ҷобуҷо мекунам. албатта 23 сотиқ замини кушодашай, мана мондагӣ ҳамаш зардолию, я ду қатор сехта себашай, мондагӣ ҳамаш дарахти зардолу. кӯчи калонба назик 2 минутина, кӯчи калони главни 2 минутина боло бураид ҳамҷа назик. обош бемалол, оби сквачай, оби наро бошай, ҳама шароиташ нағз. ки харидор бошад якта оилаба бениҳоят зур. нархаш 180 000 сомон савдо мешавад 1 гектар боғ. барои дастгириҳо якҷаҳон ташаккур, миннатдор барои дастгириҳои ҳамеша. ин масъалаи документаи саҳмия бародаро. худо нигаҳбонтон бошад. занг занитон.